салому алейкум бародарон ва хоҳарони гироми қадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз мошиное ки шумо хостагиен аз 9000 сомон сар карда то 100 000 сомона мошино ҳастад. барои ҳамин якум дар видео лайк монед ва видеоро худи ҳозир пеш аз видеоро тамошо кардан дар имо, WhatsApp, одноклассники падилитса кунед. баъдан мегзанем ба видео. Opel Astra соли 1998 мошин дар кӯлоб қарор дорад. 5 моҳ танировка, 8 моҳ ҳуҷҷат, 4 баллони нав, дискаҳои пачка, газ, бензин, пулткати заводид мекунад, сентр замок, задни камера, диск, телевизор, самбуфер, чихоли оригинал. Нархаш 29 000 сомони бародаро. боз меравед аз пеш суҳбат мекунед. рақамҳо барои занг задан 988 66 89 90. ҳамватанони азиз, агар шумо аз Москва ба Тоҷикистон бор равон карданиед, аммо намедонед ба дасти кӣ ва бо кадом ширкат равон кунед, пас бародар Шодӣ дар хизмати шумост. шумо метавонед борҳои худро аз Москва ба Тоҷикистон дар муддати кӯтоҳ бо нархи арзон равон кунед. борҳои шумо аз Душанбе сар карда Қурғонтепа, Данғара, Фархор, Кӯлоб, Восе, Ҳамадонӣ, Бурда мерасонанд. шумо метавонед бо рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва кори худро ҳал кунед. бурдбориҳо дар касбу коратон. ма мегзарем ба Opel Caravan. Opel Astra G Caravan ки бародаро бисёр хоҳиш кардан. Opel Astra G Caravan солиш 1999, нархш бошад 30 000 сомонӣ. мошин дар Душанбе қарор дорад. объёмш бошад 1.6, механик, бензин, кондитсионер кор мекунад. хадавои нав кадаги бародаро. документиш 16.03.2019 тамом мешавад. расход даруни шаҳр 8 9 ай шаҳр берин 7-8 бародаро. мошин беҳтарина хитон бубинем бо то мотор даруни сусуша. нарх бошад 30 000 сомон ай бародаро. рақамоша мегум 935 00 95 59. занг зане суҳбат кунед ва мегзанем ба қисми мошиное ки камтар нархош боло ай камтар не хай соз ай бародаро ай 100 000 сар мешавад. Mercedes Benz 2007 ай солиш нархш бошад 99 000 сомонӣ. мошин дар Душанбе ай. объёмш 7 ай бародаро. автоматика ай. дизел ай бародаро. медонам ки ира гирифтан мумкин ай, лекин барои хоҳиши шумо ман амира тайёр кардам. бибинен хай сусу дарун шаб. рақамоша мегум 985 74 77 77. Mercedes Benz соли 1999, нархш 65 000 сомонӣ. мошин дар Душанбе қарор дорад. объёмш бошад 2. автоматикаи танҳо бензин. срочна фурӯши бародаро. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон расход надорад. мошин як даст ба бензин гаштагӣ, задагӣ, пусидагӣ надорад бародаро. ҳуҷҷатош то феврали 2019 бародаро. бибинем мошин беҳтарин ай. фикр мекунам ки меарзад. ва мегзарем ба Toyota Camry солиш 2007, нархш 110 000 сомонӣ. дар Душанбе қарор дорад. объёмш 2.4, автоматикаи бензин. мошин дар ҳолати созай. бибинен рақамҳо барои занг задан 934 50 22 11.
و мегзарем ба қисми Toyota Corolla 2004 солаш, нархи 62000 сомонӣ. мошин дар Душанбе қарор дорад. объёмаш 1.5, расходиш камай бародаро хутон медонед. автоматика, бензин, газ, 4 баллони нав, тонировка. рақамҳо барои занг задан 935 10 20 20. Volkswagen солиш 2008, нархиш 170000 сомонӣ, объёмаш 2.8, механикаи бародаро. бибинед хутон дарунаш ранги хонаи хутон бибинед. кадоме ки хоҳиши гирифтан дорад марамат пирсидем шумо, ма барои ҳамун гирифтам бародароира. рақамоша мегум 934 27 0000. و ماشین‌های قیمت یک سو میمونیم. با میگذاریم با قسمی ماشین‌های ارزان. Opel Vectra B، Opel Duty سالش 1996، نرخش 18000 سومونی. ماشین در دوشنبه قرار دارد. объёмش 1.8 برادرها، مکانیک، تنها بنزین. حجت‌هایش یک هفته دیگر ماندگی. ماشین عموماً گاز قطعی گشتگی نیست. موتور 100% دود نمیکند. کم تر دیگر برادرها سودا میشه. یگان ماشینی کروکش автомат боша, алиша мешава. бибинед хутон бародаро, ҳамаи чиша гуфтем. рақамо барои занг задан 550 75 06 60. و Opel Hatchback سالش 1997، نرخش 26000 сомонӣ. ماشین در دوشنبه. объёмаш 1.6، электропакет، кондитсионер. объёмаш 1.6. бибинед хутон рақамҳо барои занг задан 508 88 45 38. و Opel بسیار برادرها خواهش کردند که Opel Astra G Caravan. Opel Astra G سالش 1998، نرخش 28000 سومانی. ماشین در خوجند است. объёмش 1.8. ماشین در حالت خوب قرار دارد. موتور خدوای 100%، 4 بالون نو، кондитсионер، электропакет، магнитофон. срочно برادرها фурӯши ماشین ай даст натем, барое ки мошин тоза ибадай. бибинед хутон кадоме ки бо харидора миравай пеш мебинад 928 88 29 33. و Opel Caravan سالش 1994، نرخش 14000 сомонӣ бародаро. бисёр нархи хуб аст. мошин дар Турсунзода аст. объёмаш 1.6. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ. рақамоша мегум 915 27 78 38. و میگذاریم با قسمی نکسی. بسیار خواهش کردن. دایبون نکسی سالش 1996، نرخش 15000 سومانی. ماشین در دوشنبه قرار دارد. تنها بنزین دارد. مکانیک. объёмش 1.6 گفتیم. نکسی گرمانیای زدگی پوسیدگی ندارد. تونировка داکومنت های 1 ساله، ماگنیتوفون، تلویزور، خدوای 100%. برند خیلی با ای پیش ببینید برادرها. رقمش هم میگم 918 90 90 96.
ва мегзарем ба як Nexi дига ки бисёрам тозаи бадай. Daewoo Nexi соли 1995, нархиш 27000 сомон. мошин дар душанбе қарор дорад. объёмиш 1.6, механик, бензин, газ. ҳолаташ 100% ягон камбудӣ надорад. документ танировка 10 моҳи дига дорад. ҳама тарафа хубай бародаро бибинен, бо аз пеш мерен мебинен хитон. рақамҳо барои занг задан 911 11 10 59. Nexi сафед солиш 1995, нархеш 11000 сомонӣ. мошин дар душанбе бародаро, объёмиш 1.6, механик, бензин, газ дорад бародаро. срочна фурӯшия, яксола ҳуҷҷат, хаддавой, ҳама тарафа хубай бародаро бибинен, бо савдо мешава бародаро. рақамҳо барои занг задан бренай пеш бибинен 908 99 80 70. ва Matiz бисёр талаб кардан маромад. Matiz Daewoo Matiz солиш 2001, нархиш 20000 сомонӣ. объёмиш 1.1 бародаро. автоматикаи, бензин, газ, қоидавияи, состоянии хубай, коробка автомат гуфтем, кондитсионер, документ ҳаст бародаро. хай бо гирифтанӣ бошед меренай пеш мебинен. рақамоша мегум 907 48 48 96. ва мошини назорара гуфтем бародаро. Daewoo Matiz солиш 1999, нархиш 9000 сомонӣ. мошин дар Турсунзода аст. объёмиш 1.1 бародаро. механика, бензин, газ, 100% 4 баллон аккумулятор газ бародаро. нархиш пасти бадай, барое ки срочна фурӯшия, ягон сум арзон намеша. бибинем беҳуда занг назанем бародар. рақамоша мегум 931 301 96. ва охирон мошине ки срочна фурӯшияи ваз Niva солиш 1999, нархиш 22000 сомонӣ. мошин дар душанбе аст. объёмиш 1.7, механик, бензин, газ, қоидавияи, срочна фурӯшияи бародароишам барои ҳами бибинен хитон. мошин тоза метавонад бародаро, бо гирифтанӣ бошен, мақсад мерен ай пеш маслиҳат мекунен. рақамҳо 909 00 82 99. хушбинандагони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. ин барои хоҳиши шумо буд. ҳамаи чизе ки шумо хостагӣ буден ҳаминора дидагием. боз гуфтагии шумо ҳастай. видео дарози бад буд, барои ҳамин дар видеои дигар ҳатман гуфтагии шумо мешавад. барои ҳамин дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед ва видеоро паҳн кунед. поделиться кунед дар имо, ватсап, одноклассники, фейсбук ва наздикони худро ҳам гап занед дар ҳамин видео лайк монанд ва видеои навро интизор бошед. миёна сахт маҳкам кунем бародаро, мерем мошине ки мехостагимон аст аз Тоҷикистон, аз ватанамон харидорӣ мекунем ва бо ҳамнаво бимонед. Алиакбар ҳамеша дар хизмати шумост. боқӣ сарбаланду хона обод бошед.